салом алейкум. Субҳи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастем. мо даиҷа имрӯз каме хонум карданем барои кори шавҳарма. ина даиҷа ман роҳаноша дохтам, ширин шидаистай. баъд даиҷа мада чи дар кора иқара гӯшт, баъд сабзӣ атёрка гузарондам, ба иқа пиёз 4 дона пиёз гирифтам, майдаш кардам. Ба инай даиҷа 4 дона картишка, хай зелен, зира, приправа, намак ҳамаш да ахир медозам. Бо ман даиҷа хамирон вақт тайёр шидай 4 дона 4 зволаи майда гирифтам. ина да пакет мондам мулоимай тайёр шидай. ҳозир ман ин зербакма мепазам. ба шурӯъ мекунем ба тинук кардани звола. бо ман бимонед.